яке аз барномаҳое ки бисёри донишҷӯён донишгоҳи тиббӣ истифода мебаранд, ин мединфо мебошад. ин мединфоро ҳамроҳи яке аз духтурон машварат кардем ва маълумотҳоро он духтур барои мо аз китобхонаи донишгоҳи тиббии Тоҷикистон дастрасӣ мекунад ва мо он барномаро рӯз то рӯз китобҳояшонро зиёд карда истодаем ва бениҳоят истифодабарандаҳо аз он барнома хушнуд ҳастанд ва суханҳои беҳтарини онҳо барои мо ҳамчун мотиватсия шуда, мо он барномаро рӯз то рӯз сайқал дода истодем. ман рости вақте хурд будам мехостам духтур бишам. Барои чӣ? Барои медидам беморие ки бемории гурда доранд ё бемории ҷигар доранд, бениҳоят азоб мекашанд ва маблағ надоранд ки табобат кунанд. Вақте хурд будам ҳамхеле орзу доштам ки духтур бишам ва онҳоро ройгон табобат кунам. Ба вақте ки калонтар кашидам, фаҳмидам ки ройгон табобат кардани онҳо аз дасти духтур намеояд. Барое ки вақте духтур мехоҳад ройгон ҷарроҳӣ кунад, не ки ройгон доруоша дода наметавонад. Ва баъд аз ин ба хулосае омадам ки як касби замонавӣ дошта бошам. Ба воситаи ҳамон касб дар оянда шояд ягон фондҳое ки ҳамин корам мекунанд, ҳамхеле фонд бисозам ё ҳамхеле фондҳоро спонсорӣ кунам ки ҳамин коршона бикунанд ва ба ҳамон орзум расам.